Салом алейкум мардум, кадомет бекорен, ҷои кор надорен, кор кофтесен ё ин ки коргар кофтесен. Силкаи дар комментария ҳамин видео мондагида группаи телеграмии корбор дар Россия. Группаи хидмай владелец админаш нигоҳ мекардаги ҳамаш хидмон 128 000 обуначӣ дора. Кадомеда ки кор халтур дар кора ё ин ки мисол коргар дар кора дар ҷои корот унаму группада медрой прямой менависонӣ, одамта вибр мекунӣ, коргарта мегирӣ, ҷои корта меёӣ мери кор мекунӣ. гуфтигӯ гапо осонӣ барои мардуми тоҷики хидмон. илтимос, мана бисёр мардум занг мезананд, мегӯянд мо кор дорем, эълон кун ё коргар дар кора мона, я видео кун, я ин кун вай кун. Нагген ягон блогердам гардани каҷ накунед. 2300 одам в сетияи постоянно